салому дуруд мухлисони барселона ва канали барсатиҷиен. Ҳаворо бо хабари расман тарки даста кардани Кесе оғоз мекунем. Ниҳоятгаре ки соли қабл ройгон ба дастаи барселона пайваста буд, ҳамакнун ба дастаи чемпионати Арабистон гузариш кард. Баъди гузаштан аз муоинаи тиббӣ Кесе бо арзиши 12,5 миллион евро ба дастаи Ал-Аҳлӣ пайваст. ҳамчун бузингари барселона Франк Кесе тавонист ки дар қаҳрамонии каталониҳо саҳми худро гузорад ва суперҷоми Испанияро ҳам соҳиб шавад. Дар умум дар 43 бозии нилнориҳо ба майдон баромада Кесе 3 гол ва 3 ассистро ба номаш муҳр задааст. албатта барои хизматҳои кардаи ӯ мо мухлисон изҳори миннатдорӣ мекунем, вале худи Кесе аз даста бо дарду аламе рафтааст ки ин ҳама баъди ба расмият эълон шудани трансфер расонаӣ шуд. аз чӣ норӯзӣ буд ва чаро аз даста ба қабли хафа шуда бошад? Инашро пас аз чанд лаҳза хоҳед фаҳмид. обуна шуданро фаромӯш насозед ва ҳатман ки лайк зери ин навор гузоред. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасонии ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Кесе бо норозигӣ аз муносибати даста тарки Барса кардааст. чӣ хеле ки расонаи спорт менависад, Кесе чунин мешуморад ки ӯ соли қаблӣ аз байни пешниҳодҳои зиёд Барселонаро интихоб кард ки ба даста кӯмак расонад ва Барса бошад ӯро истифода бурда ба даста ҷалб сохтааст ки як сол баъд фоида аз трансфераш ба даст орад. ӯ орзу мекард ки шарафи Барселонаро замоне ҳимоя кунад ва аз чунин муносибати даста норозӣ шудааст. чӣ хеле ки манбаъ илова мекунад, бо сабаби сардии муносибат байни Кесе ва роҳбарияти даста ӯ бо сармураббӣ давоми ҳафтаҳои охир суҳбат ҳам намекардааст. хайр чӣ ҳам гуфтан мумкин, бо ҳама эҳтиром ба ҳунари Кесе маълум аст ки ӯ ба сабки бозии хави мутобиқ шудан натавонист. ба ҷуз комёбӣ хостан дигар чизе ҳам илова кардан зарур нест. ёдовар мешавем ки Франк Кесе дар дастаи нави худ 2 маротиб бештар аз Барселона, яъне ки 14 миллион евро дар як мавсим маош мегирад. баъди бад шудани муносибат бо Мбаппе, дастаи ПСЖ ҳамакнун Неймарро ҳам гусел кардан мехоҳад. аммо парижиҳо нархи ин ҳамлагари бразилиро на кам аз 150 миллион евро муайян карданд. худи футболбозам нияти аз даста рафтанашро ба роҳбарияти ПСЖ баён кардааст. парижиҳо омодаанд ки ҳатто варианти сараввал ба иҷора равон кардану баъдан фурӯхтани Неймарро ба роҳ монанд. бо ин роҳ ПСЖ аз сарфаи қисме аз маоши бозингар озод мешавад. аммо агар харидоре пайдо шавад, нархи бозингар ҳамон 150 миллион евро гуфта мешавад. аслан баъди омадани Луис Энрике Неймар худро роҳаттар ҳис мекард ва бозиҳояш ҳам кушода шуданд. ба ҳамин хотир нияти тарки даста кардани ӯ сармоягузорони ПСЖ-ро ҳайрон кардааст. қаблан гуфта мешуд ки дастаҳои Барселона, Челси ва Ал-Ҳилол ба ҳамлагари бразилӣ диққат дода истодаанд. хави низ дар суҳбати худ ҳам рафтани Дембелеро ишора карду ҳам оиди Неймар ду ҷумла илова кард. Дембеле аз даста меравад. ҳуҷҷатҳои ӯ омода шуда истодааст. чӣ хеле ки маълум аст ба мо иловатан кӯмак лозим мешавад. оиди Неймар ҳарф задан намехоҳам, зеро ӯ бозингари дигар даста аст. аммо мебинем ки то 31 август чӣ кор карда метавонем. ҳарчанд шонси кӯчакам бошад, аммо омадани Неймар ба Барса имкон дорад. биёед бе хок ба чашми касе пӯшидан баҳо диҳем. Неймар аз ҳамлагарони канории Барса як сару гардан боло аст. албатта ӯ мушкилӣ бо ҷароҳатҳои пайдарпай дорад, аммо Неймаре ки мотиватсия дорад, метавонад дар дилхоҳ мусобиқа ба дастааш кӯмак расонад. чӣ хеле ки маълум аст ба мо иловатан кӯмак лозим мешавад. бо ин гуфтаҳо хави ишора намуд ки даста кӯшиш мекунад ки бо ҷалби бозингарони ҷадид ҳамлаи дастаро иловатан қувва бахшад. ҳамин аст ки Барселона бо Атлетико Паранаенсе гуфтушунид бурда истодааст то ин ки Витор Рокеро ҳамин моҳ ба Барса орад. дастаи бразилӣ бошад ҳамоно як гапро қапидааст ва намехоҳад ки бо ҳамлагараш пеш аз моҳи январ ҷудо шавад. агентҳои ба трансфер алоқаманд аллакай ба Бразилия сафар кардаанд ва дар сурати лозима кӯмакрасон байни бозингару дастаҳо мешаванд. проблемаи асосӣ дар овардани Витор Роке дар он аст ки Барса сараввал ишора намуда буд ки ҳамлагарро моҳи январ ба Каталония хоҳад бурд. дуюм ин ки равзанаи трансферӣ дар Бразилия маҳкам шудааст ва дар сурати аз Паранаенсе рафтани Роке дастааш наметавонад ки ба ҷои ӯ бозингареро харидорӣ кунад. акнун Деко ҳам даст ба кор шудааст ва кӯшиш дорад ки дастаи бразилиро розӣ кунад. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед то аз навгониҳо ақиб намонед. хайр.